ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи мо. дӯстон, дар ҳамин навори имрӯза якчанд дона мошинаҳои нав арзон барои шумо обзор кардем. Тамошо кунед. беҳтарин мошинаҳое. рӯи хотири меҳнатҳои мо ҳамин навори мо арзанда ба як дона лайк бошад, мо лайкотона монен, ба канал подписатсия кунед, тукмачаи занголара зер карда монед агар шумо мошинхар бошед. хона ва замини квартира, техника, аппарати компания, офиса дошта бошед барои фурӯш ва реклама метавонед дар ин вебсайт мо муроҷиат кунед, рекламаш бикунед, фурӯхта метем. дар мо комментарий расем ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозим аст. мо аз рӯи комментария ҳаррӯза навор мекунем барои тамошобинон. комментариҳоро мехонем, ҳамон мошинаҳоро ҳаракат мекунем, биёвем барои тамошобинон пешниҳод кунем. фақат дастгирӣ кунед, лайкҳоро монед, навора тамошо кунед. дӯстони азиз, бардораи азиз, ҳамин рақамҳое ки мебинед дар роҳи Данғара дар тарафаи бозори Шариф Кумшагай, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш, касе ки медона ҳамин рақамҳода занг зана, муроҷиат куна, илтимоси бардорона аз ҳамаи шумо. ҳамин бардормон як моҳа ҳамин рақамҳоро кофтеса намеёвам. ҳамун тарафҳои Данғара то ҳамун Қирғана ҳамин рақам хулоса Гумштагай. ҳамин мусалмон бошен, бихоҳен ҳам барода дастгирӣ кунед, ҳамин навора чанд қиметонед падилиса кунед, лайкота намонем, ака биё беҳтарин кор мешавад. дарш тамошо кунед. мошини фурӯшӣ Opel Astra F солаш 1996 дар Душанбе аст, бо нархи 14000 сомонӣ фурӯхта мешавад. масъалаи системаи дарунша, дили ҷигарша ӯ қадар маълумот надорем. бардор азиз, худотон занг занем дар ҳамин рақами 087 73 59 59 14000 сомонӣ дар Душанбе аст. бензини газ сӯзишворӣ, кузов хечбек, моториш 1.6, коробкаш механика. ҳамин састяни мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочна фурӯшиае, сум дар кора мефурӯшем гуфта қайд кардагиам. мошинхар бошен, агар ҳамин рақамоша занг занен, касе ки харидори аниқ ҳастен, беҳуда зангаватшо накунед. бардора мошин фурӯшора наворода лайкора монен, фақат чанд қари метавонед лайк монен, комментариҳои беҳтарин кунед, мошинора аз мо интизор шед. Opel Astra F як дона боз қабул кардем, солаш 1997 дар Душанбе 43000 сомонӣ нархаш. састаяниш тенҷи бадай, касе мехара пушаймон намешавад. рақамоша менем барои занг задан. бензини холӣ, газраги нест, кузовиш хечбек, даронаш тозаи хушд 200 зелниёт чоткай бад, краскаш радной, мотор 1.6, балоношам тенҷи бадай. хулоса қонуну қоида кардаги мошина мефурӯшанд. коробкаш механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мошин. бензини холӣ, ҳуҷҷатош 1 солаҳай, зелниёш нав, пачка хушрӯ, даронаш тоза, кушод камрасходи хушроакай. хулоса дар кузови хечбек. Opel хечбек, касе ки мехара марҳамат кунед. мошини фурӯши навбатиро тамошо кунед. дӯстон, боз як дона Opel Astra F солаш 1995 дар Душанбе бо нархи 27000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бензини газ сӯзишвориш, Caravan, Opel Caravan Astra F. касе ки мехара нигоҳ кунед чӣ хел мисол ака дар ҳамин рӯи экран дондесен, састаяниш сӯзай, даруншам хубай. дӯстон азиз, дар кузови универсални, объём моториш 1.6, коробкаш механика, дар ҳолати хуби техникӣ, документиш 1 сола, бо савдо ҳам мешавад. ҳамон нафарое ки дар ҳамон комментар наистен, фақат Opelро зиёдтар навор кунен. мо мақсад гузоштем ки ҳамин лайк зиёд шавад, комментария бисёр шавад, ҳамин подписатсия, хулоса ҳама тарафа дастгирӣ зиёд шавад. агар мо дар ҳар як навор 5 дона 6 дона Opelро навор мекунем. фақат дастгирӣ кунем. бардор азиз, ҳамин додартона фақат дастгирӣ кунем. боз як дона Opel Astra F Caravan қабул кардем ки солаш 97 дар кулоб, нархаш 38000 сомонӣ, састаяниш чотка. бензини холӣ, бахшиш сӯзишвориш бензини газ, дар кузови универсални, объём моториш 1.6, коробка передача боша механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. тозаи хушрӯ, ҳама тарафа сӯзай. хулоса мотор, коробка
камбудӣ надорад. 4 та баллони нав задагиянд. кафидагӣ, пусидагӣ, задагӣ надорад. Хулоса созай. Состояниш тенҷай касе ки мехара 38 000 сомонӣ меган, боз камтар муомила дорад. харидори аниқ ми рақамҳои 12 занг занен, боз оиди мошин пирсен, маълумоташа, нархи навоша гап занен, туғрӣ гирифт, рафта бихарен. Opel Vectra A солаш 1995 дар душанбе бо нархи 33 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузофи седан, состояние мошин сози хушрӯй. авио моториш 1.8 коробкаш механика. мошин хубай, тозаи хушрӯй, ами наварда беҳад Opel-ои фасон қабул кардем барадазиз барои шумо. мошин дар ҳолати хуби техника иншоалло мега касе ки мехара занг зана дар рақамҳои рӯйкрамда. фақат бародар азиз ҳамин номерода занг занен, муомила ҳам мешавад камтар. 33 000 сомонӣ. навораи мода фақат лайкора монен, дастгирӣ кинен, комментария нависем ба шумо аз кадом маркаш лозимай мо пешниҳод мекунем. 70-80% мемонен, касоне ки мемон ҳастин хуш омаден, лайкора монен фақат. маркаҳои дигар намегзарем бардез. Opel тамом. Daewoo Lacetti солаш 2008 27 700 сомонӣ. нархнома. бензини газ кор мекуна дар кузофи седан, мотори 1.6, коробкаш механика. ҳолати беҳтарин, камбудӣ надорад, страшна фурӯшай Lacetti Daewoo. рости дар ҳамон комментария мо мехонем Lacetti-ра талаботиш зиёдтарае. аввалан Opel ана, баъдан ами чем Toyota ва Nexi ва Leganze ами Lacetti чота хадавоя бародар азиз, мо пешниҳод кардем барои тамошобинон. ҳамо тарафҳои Конибудо мерен, 27 700 сомона мегирем, мерен, мехарем. Сидениёшам чоткай хушрӯай, краскашам вазъиятш бад нестай, тозаи хушрӯакай, нархшам қа қимат нестай дӯстон азиз. марҳамат кунед, занг занед. касоне ки Nexi мехарен, навиштем ки Nexi монем, солиш 94 ай. рақамоша мондагием, занг занен, бо муомила мешавад. 13 000 сомонӣ нархиш дар ваҳдати бостонӣ. толка газ дар кузофи универсалне, свет голубой, мотор 1.6, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, дар шаҳри ваҳдатай, сентршдай. касе мехара омада ҳамо сентрда бия бигира, барномаш мегзаронем мошина, документиш кам метем шумага. хай хулоса дӯстони азиз, касоне ки моро тамошо кардастен, хуш ба ҳоли ҳамаи шумо. 13 000 сомонӣ Nexi барои шумо пешниҳод кардем. хай худотон бо занг занен, солиш 94 Daewoo Nexi. оиди мошин Nexi харо маълумоташро бигирен, барои харидориш кинен. аз май реклама барои шумо мондем. комментария хондем, Nexi пешниҳод кардем, фақат шумо лайкора монен, тамошо кунед. мегзарем ба тарафҳои Россия дӯстон азиз. шаҳри Москва мерен, Daewoo Matiz қабул кардем. солаш 2007 200 000 сомонӣ бо нархи Turkcell мешавад 22 000 сомонӣ. ҳозир рубл 100 рубл агар 100 сум боша, агар ҳама қай 20 000 сомонӣ. Daewoo Matiz 20 000 рубл, барбахши 200 000 рублай. WhatsApp дорад, дар ҳамин рақамошон занг занен. моториш 08, печка кондисионер кор мекунад, балонош дар ҳолати миёна. хадавои моториш звера, ягон камудилиш дига надорад. срочна пул лозима, мефурӯшемша мега. ҳам бачакои тоҷикои хидмоне бародар азиз, у тараф дан дар ҳамон Россия харидагишан, хай бо мефурӯшанша. касоне ки Matiz хар ҳастен, ҳамин рақамоша мондагем. WhatsApp ҳам дорам, метавонед зангаватам кунен. оиди Matiz маълумотша бигирен, 200 000 рублай. ай пишти кор ботон мешин хулоса. як дона трактор қабул кардем дар шаҳри Ҳисор. срочна фурӯшай, касе ки мехара пушаймон намешава бародар азиз. вазъияти оилавия мега мефурӯшемша, занг занен, ё ки касоне ки трактор хар ҳастанд, ҳамоно дар равон кунен, шояд ки шумо сабаб шен ҳам бародар соҳиби трактор шава. 25 000 сомонӣ, состояниш хубай, сумки дар кора мефурӯшанша.
ин трактор мега бояд дарҳол фурӯхта шавад, сабаби фурӯхтан мо вазъияти оилавӣ мебошад. қатъи плугаш, гидравлик, падаркай касе мехарад. трактор нахаду хоб боз муомила ҳам мекунем, фақат пешаи харидан аввал занг занем мега омада гап мезанем, успед кунем. тикохаро ҳастен, тикохаро касоне ки дар амон комментария хоҳиш карден тико монем, тико ба навор гирем гуфтен, дар душанбе бо нархи 14000 сомонӣ сӯзиши бензини газ кор мекунад дар кузови хечбек авиё мотор 1.0 литр. коробкаш механикай, мошин созай, ҳуҷҷати солона надора, номерош транзитай. хулоса ки ҳуҷҷатош бучагай, худаш мошин созай, состояниш тенҷи бадай, даево тико солои 96 14000 сомон мефурӯшемшам. муомила кунен, агар ягон сум арзон кунан, суми документша минус кунен, боз документ кунен, рафта ҳай када бигардем бачаҳо. фақат баҳри шумо тико пешниҳод кардем, шумо фақат дастгирӣ кунен, беҳтарин кор мешавад. бензини газ кор мекунад, состояниш чоткай, авиё мотор 1.0, коробкаш механика. мошинхаро успед кунем бигирем. лада приора солаш 2012 дар шаҳри ваҳдат бо нархи 43000 сомонӣ сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, мотор 1.6, коробкаш механика фурӯхта мешавад 43000 сомонида. касе мехарад занг занен. 1.6 механикай, мошин дар ҳолати хуби техникиай, срочно фурӯшай, дар либои проверка тайёрай. касе мехарад занг зана, омада муомила мекунем. дарунаш тоза, берунаш тоза, хушрӯи ба талаботи худаш ҷавобгӯй, краскашам раднои худшай. дӯстон, ҳамин навори мо арзандаи лайк бошам монен, ба дар амон комментар найсен. ҳамин навори мо шумо да писанд ҳаст нест, кадом маркаи мошина шумо да маъқул шид нашид, ҳамин лада приора ба ҳамин нархаш меарза ё не, дар амон комментара қайд кунем. боқӣ дар амони худо то навораи баъдина, худотон эҳтиёт кунем бародаразиз.